салому дуруди бепоён ба кулли мухлисони барномаи дар шабакаҳои иҷтимоӣ. Фирдавси хурсанд тоб хабарҳои варзиширо мегӯяд. сар мекунем. Суарес мехоҳад шартномаи худро аз Гремио бигирад ва ба Интер Майами гузарад. Ин ҳам дар ҳоле аст ки чанде аз футболбозони дастаи Барселона аз қабили Месси ва Бускетсу Жорди Алба дар ҳамин равзанаи гузаришҳо ба дастаи Бекхем рафтанд ва ин Луис Суаресро ба қавле як нав безобита ҳам месозад. Тибқи иттилои ESPN Бразил, Луис Суарес омодааст ба Гремио маблағи боқимондаи шартномаашро барои ҳамроҳ шудан ба Месси ва ба ширкати Интер Майами пардохт кунад. Гап сари ин аст ки худи Интер Майами воқеан болои гузариши уругваӣ кор мекунад, аммо бошгоҳи Гремио ду пой дар як мӯза аз фурӯши Суарес худдорӣ мекунад ва аллакай ҷавоби рад ҳам додааст. ин қиссаи трансферӣ муносибати байни ҳамлагар ва бошгоҳи бразилиро вайрон кард. Суарес бо сабабҳои эълоншуда дар бозии охирин бо ҳайати дастаи Гремио ба майдон набаромад ва пас аз бозӣ Ренато Гаучо, сармураббии Гремио, дар нишасти матбуотӣ аз суҳбат дар бораи сарнавишти Луис худдорӣ кард. Ман дар бораи онҳое ки бозӣ кардаанд суҳбат мекунам. Ман дигар ба масъалаи Суарес дахл намекунам ва то 2 август тақдири ӯ баъди машварат бо президент ва шӯрои директорони бошгоҳ ҳаллу фасл мешавад. Бино ба гузоришҳо, дастаи бразилӣ ба бозигар маҳдудиятҳои зиёде гузоштааст. ӯ ё шартномаашро мехарад ё онро то муҳлати дарҷ гардида иҷро мекунад. Шартномаи ҳамлагар то моҳи декабри соли 2024 амал мекунад ва ESPN тахмин мезанад ки Суарес бояд тақрибан $10 миллион пардохт намояд. Суарес ин қадар интизор шуда наметавонад. ӯ аллакай 36 сола аст ва аллакай дар бораи банафақа баромадан аз сабаби дарди доимии зонуаш фикр мекунад. аз ин рӯ омода аст ки аз ҷайби худ пардохт намояд то бо дӯстонаш дубора муттаҳид гардад ва ба мини Барселонаи Дэвид Бекхем дар Флорида ҳамроҳ шавад. ESPN Уругвай илова мекунад ки масъалаи саломатӣ низ бо қарори Луис таъсири калон расонид. вай кӯчидан ба Иёлоти Муттаҳидаи Амрикоро ба ин маъно муфид мешуморад. ӯ ҳис мекунад ки дар Гремио дар он сатҳе ки ӯ ба даст меорад ва он сатҳе ки тамошобин интизор аст бозӣ карда наметавонад. аз ин рӯ мехоҳад ки дар бораи рафтан гуфтушунид намояд, гуфт як манбаи наздик ба бозигар ба ESPN Уругвай. рафтори Суарес шабеҳи кӯдаконе аст ки бозии ҳамсолонашро дар кӯча дида монед ман ҳамравам мегӯяд. муроҷиат ба муҳоҷироне ки аз корти дебетии Тинькофф Блек истифода мебаранд. дар баробари имкониятҳои манфиатбахши корти мазкур ҳамчунин бозии бурднок миёни истифодабарандагон ба роҳ монда шуд. дар бозии бурднок иштирок кунед ва соҳиби 200 000 рубл гардед. агар корт надоред, зуд аз ҷои описани иман дархост кунед то дер намонед. барои ройгон дархост кардани корти дебетии Тинькофф Блек ки барои интиқолдиҳии фаврӣ ба кишварҳои иттиҳоди давлатҳои мустақил бе комиссия имкон медиҳад, доштани шаҳрвандии Русия шарт нест. кортҳо бо дизайни нави дурахшон ба ороиши шинохтаи мо барои шаҳрвандони хориҷӣ низ дастрасанд. агар ин кортро ҳозир дархост кунед, дар бозии бурднок бо фонди мукофоти 200 000 рубл бурд кардан мумкин аст. чӣ бояд кард? аз пайванди дар тавсиф буда корти Тинькофф Блекро дархост кардан. пас аз дархости корт дар Русия ба шумо ройгон оварда мерасонанд. шаҳрвандони хориҷӣ низ метавонанд кортро дархост кунанд, аммо онро танҳо дар қаламрави Русия расонидан мумкин аст. пас аз гирифтани корт шумо бояд аз он 300 рубл сарф кунед ё ба маблағи 300 рубл ё бештар аз он интиқол диҳед. бо ин корт шумо метавонед танҳо бо рақами телефон тавассути барнома бе комиссия ба Тоҷикистон, Узбекистон ва Қирғизистон пул интиқол диҳед. то 20 000 рубл дар як моҳ бе комиссия бо рақами телефон ба Арманистон, Қирғизистон, Тоҷикистон, Узбекистон, Қазоқистон бештар то 1% аз маблағи интиқол. интиқол ба дигар кишварҳои иттиҳоди давлатҳои мустақил бо рақами корти қабулкунанда имконпазир аст. шумо дарҳол мебинед ки чӣ қадар пул ба қабулкунанда бо пули миллӣ бе комиссияи пинҳонӣ меояд. қабулкунанда метавонад дарҳол пулро бе рафтан ба бонк истифода барад. муҳим он аст ки то 30 июл ҳама корро анҷом диҳед. бо истифода аз пайванд дар тавсиф кортро бо дизайни нав бароред ва имкони бурдро дар бозӣ бо фонди мукофотии 200 000 рубл пайдо кунед. ҳамагӣ дар қуръакашӣ 21 нафар ғолиб муайян карда мешавад ки ҳар кадоми он мукофотҳои пулиро бо номинали гуногун
мегиранд. барномаи мувофиқе ки дар он бо якчанд клик на танҳо интиқол додан, балки масалан алоқаи мобилӣ, патент, интернетро пардохт кардан мумкин аст. ҳисоби худро тавассути интиқол аз кортҳои дигар ё пули нақд ройгон пур кунед. шумо инчунин метавонед бо ин корт маош гиред, пули нақдро бе комиссия гиред. то 500 000 рубл дар банкоматҳои Тинкофф ва то 100 000 рубл дар дигар банкоматҳо. агар шумо зиёда аз 3000 рубл гиред, корти дебетии Тинкофф Блек дархост кунед ва дар қуръакашӣ 200 000 рубл бурд намоед. сенегалӣ хеле далерона ба рӯзноманигоре ки мехост бо нимҳимоятгар мусоҳиба кунад ҷавоб дод. мане гуфт шумо ҳар рӯз маро нобуд мекунед, аммо мехоҳед бо ман суҳбат кунед. саъдиё воқеан бо рӯзноманигорони олмонӣ муносибати душвор дорад. дар аввал матбуот ниммуҳофизатгарро барои бозии сусташ танқид мекард, баъдан мане бо сане заду хурд кард ва ҳатто бар рӯи олмонӣ як мушти лойдор заду биниашро шикаст. задухурди байни бозингарон ба оташи интиқодҳо ки ба болои сенегалӣ мерехт равған зам кард. саъдиё ҳамагӣ як сол пеш аз ливерпул ба Мюнхен кӯчид, аммо дар ин равзанаи интиқол метавонад ба Арабистони Саудӣ гузарад. тибқи иттилои Элекупе нимҳимоятгар барои гузаштан бо Алнаср розигӣ додааст. худи бозигар мехост ки дар Бавария бимонад, аммо раҳбарияти бошгоҳ ният дорад бо ин бозигар ҷудо шавад, менависад инсайдери рақами 1 ҷаҳон Фабрицио Романо. саъдиё мане аз рафтан ба Бавария гумон кард ки ба ин васила коре мекунад ки мухлисон ва раҳбарони бошгоҳи Ливерпул аз фурӯхтани ӯ пушаймону ҳасад мебаранд, аммо дарк накард ки миёни гурӯҳҳои ҷангали Мюнхен билохира маҳв мешавад. мане дигар аз дохили майдон дида бо журналистон мушкилиҳои зиёдтар дорад. ҳарри Кейн миёни обу оташ қарор гирифтааст ва тақдири ӯро дигарон, аниқтараш одамони болоии дастаҳо ҳаллу фасл хоҳанд кард. соҳибмулки Тоттенхем мехоҳад Кейнро фурӯшад ба шарте ки футболбоз шартномаашро тамдид накунад. инро пойгоҳи хабарии Daily Mail расонаӣ кард. соҳиби Тоттенхем Ҷо Льюис мехоҳад агар ҳамлагар шартномаашро тамдид накунад, пас дар ин сурат дигар барои Ҳарри Кейн дар Тоттенхем ҷой нахоҳад буд. ин албатта барои мухлисони Хотспур хабари дилхушкунанда нест, аммо барои худи Кейн аз як ҷиҳат рафтан аз Тоттенхем беҳтар хоҳад буд. тибқи иттилои Daily Mail сарвари Тоттенхем ният надорад ки футболбози 29-солаи Англияро дар охири мавсими оянда вақте ки ӯ ба агенти озод табдил меёбад ҳамту озод намояд. президенти Тоттенхем Даниэл Леви Кейнро 100 миллион фунт стерлинг арзёбӣ мекунад, дар ҳоле ки лондониҳо кӯшиш мекунанд ки ҳамлагарро бо пешниҳоди шартномаи нав бо афзоиши маоши то 400 000 фунт дар як ҳафта нигоҳ доранд. Тоттенхем аллакай ду пешниҳоди Бавария барои Кейнро рад кардааст ва бошгоҳи Мюнхен бо пешниҳоди сеюм омодагӣ мебинад. эҳтимол меравад ки Манчестер Юнайтед боз ба мубориза барои ҳамлагар ҳамроҳ шавад ва ман умедворам ки Кейн дар таҷрибаи 120-солаи футболии худ ҳеҷ гоҳ ба МЮи Магуайр доштаву ба Баварияи ба истилоҳ проблемӣ намеравад. Бекхэм пас аз голи аввалини Месси дар ҳайати Интер Майами гирья кард. шумо ин голро тамошо кардед? нобиғаи футбол дар як бозии ҳассос дар охирин дақиқаҳои бозӣ голеро зад ки Дэвид Бекхэм, ситораи теннис Серена Уильямс ва ситораи шоу-бизнес Ким Кардашян дар ҳайрат монданд. бемуҳобот Дэвид Бекхэм пас аз голи аввалини Лионел Месси дар ҳайати Интер Майами ашк рехт. соҳиби бошгоҳи амрикоӣ ба голи ғалабаовари аргентинӣ дар сонияҳои охири бозӣ бар зидди Круз Азул эҳсосотона вокуниш нишон дод. Месси 36-сола дар ҳайати дастаи наваш дар бозии ҷоми лигаҳо бо Круз Азул аз Мексика баромад кард. вохӯрӣ бо ҳисоби 2-1 анҷом ёфт. аргентинӣ дар нимаи дуввум аз курсии эҳтиётӣ ба майдон баромад ва дар дақиқаи 94 бо зарбаи ҷаримавӣ голи пирӯзиро ба самар расонид. Интер Майами ки ба як гурӯҳи сармоягузорон таҳти сарварии Дэвид Бекхэм тааллуқ дорад, рӯзи 15 июл расман имзои Мессиро эълон кард ва аргентинӣ чӣ гунае дар боло гуфтем барои осонтар шудани кору борҳо дар дастаи наваш командаи худро аз дохили Барса ба он ҷо кӯчонид. ба ҳамин тамом то дидори навбатӣ хайр.